ҷузъиёти созишномаи Тоҷикистону Узбекистон дар бораи истифодаи обанбори Фарҳод иншооти як замон ҷанҷолӣ байни ду тараф ошкор шуд. Бар асоси ин санад ки рӯзи 9 март дар ҷараёни сафари Шавкат Мирзиёев раиси ҷумҳурии Узбекистон дар Душанбе имзо гардид, ду тараф аҳд доданд ки Фарҳодро барои тақрибан ним асри дигар ҳамроҳ истифода мебаранд. Дар матни созишномаи дуҷониба дар бораи ҳамкорӣ дар таъмини фаъолияти сарбанди Фарҳод ки рӯзи 8 апрел ба дасти радиои Озодӣ расид, омада аз ду тараф бо назардошти эҳтиром ба манофеи дуҷониба ба мувофиқа расиданд ки обанбори Фарҳодро муштаракан истифода баранд. Бар асоси созишнома Узбекистон бо ризояти Тоҷикистон чораҳоро барои нигоҳубинии иншоот меандешад ва тамоми харчи фаъолияти онро мепардозад. таъмини амният ва муҳофизати обанбори Фарҳод ба дӯши Тоҷикистон аст. Дар матни созишнома омадааст дар сурати анҷоми тамоми муқаррароти дохилӣ барои ҳукми иҷро гирифтани созишнома ин санад барои 49 сол мавриди иҷро қарор мегирад ва ҳеҷ тараф дар ин муддат ҳаққи даст кашидан аз онро надорад. Ба истиснои ҳолатҳое ки ҷониби муқаррароти созишномаро иҷро накунад, баъди анҷоми муддати созишнома он барои 5 сол худ ба худ тамдид мешавад, ба шарте ки тарафи ним сол пеш аз майли худ барои қатъи созишнома тарафи дигарро дар ҷараён нагузорад. обанбори Фарҳод дар аҳди шӯравии собиқ соли 1950 дар қаламрави Тоҷикистон бунёд шудааст ва нерӯгоҳ дар қаламрави Узбекистон аст. Дар замони Ислом Каримов раиси ҷумҳури пешини Узбекистон як масъалаи умда дар баҳси ду тараф барои таъин ва аломатгузории марзи ду кишвар буд. Фарҳод ҳазорон гектар киштзорҳои Узбекистонро обёрӣ мекунад ва аксарияти корхонаҳои саноатии вилояти Тошканд аз ҳисоби он бо обу нерӯи барқ таъмин мешаванд. Дар созишнома омадааст ки ин санад ба кадом тараф талоқ доштани қаламрави обанбор ва ба кӣ муталлиқ будани иншоотро ҳам муайян намекунад. обанбори Фарҳод ки дар рудхонаи Сир бунёд шудааст 350 миллион метри мукааб ғунҷоиш дорад ва аз манобеи муҳими таъмини об барои манотиқи васеъи Узбекистон ба шумор меравад. дарозии сарбанди он 450 метр ва баландиаш 27 метр аст.